ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали Мову шумо, канали Фикри шумо. Бародарои азиз, мисли ҳар вақта шиори мо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар якти мо агар дар фикри ободӣ, ҳамдиёр, ҳамватан, ҳаммиллата мо, ватани азизамон бошем, иншоаллоҳ ҳар яке мо обод мешавем ва инчунин ватани азизи мо ҳам обод мешавад. Худо хоҳад ҳаракат кунем, як ободӣ кунем фақат. имрӯз бародарои азиз, ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа бар ҳар яки шумо муборак бошад. Мо қарор дорем дар шаҳри Екатеринбург, больниси 9 9 детский больница в городе Екатеринбург, в сторону Таганский ряд. Аз Таганский ряда мегузаред, автобуси 014 мебиёд, 57 мебиёд, ҳамин конечни остановка ба тафо ба больниси 9 аст. худо хоҳад духтарчи ҳамин кас хеле ки дидагӣ будед, наворошон дар ахбори озодӣ ҳам ба баромадагӣ ва канали мо ҳам ба баромадагӣ буд. Он дафъа мондагӣ мо ба 23 000 ҷаҳам шуд. Бародари азиз, миннатдории худама ба ҳамаи ҳамун бародаре ки саҳмашонро расондан, падилитса кардан, лайк мондан мерасонам ва тағоям миннатдоришонро мерасонам. ба ҳар яки шумо раҳмат бародари азиз. ва ногуфта намояд духтарчи ҳамин кас ҳозир дар реаниматсиони ҳоли худо ба шукр результат ҳаст. хеле камтар мисол ҳозир хеле ҳаракат карда истодан. иншоаллоҳ палата агар гузарондан мо барои шумо навор мекунем, метавонед омада дар больница хабар гиред ва кӯмаки худатонро дар ҳамин рӯзи душворӣ ба ҳаммиллатамо, ҳамдиёрамо, ҳамватанамо расонем. мо бояд дар ҳамин рӯзаи душворӣ дар паҳлӯи якдигар бошем. бародари азиз, хонаи мардак сӯхтагӣ, ҳеҷ чӣ мондагӣ не дар хонаи. ман рӯзи ҷумъа тасмим гирифтам ки биём ҳамин бародарамо дар пеш дар наздик бинам ва хостам ки мисол хоҳарчамоям дорам хабар гирам, ҳоле палатаба нагузарондем. бародари азиз, картаи ва тағомо, номерои тағом дар зери навор мешавад. бародари азиз, касе чанқа метавонад дар ҳамин рӯзи ҷумъа саҳми худтонро расонед. ногуфта намонад, агар ахбори озодӣ картаҳои ҳамин каса дар ниёзшона мемонд, ниёз ба мо шумо ҳам набуд, ниёз ба ман мақсад набуд дар канали мо. барои аввал бародари азиз, илтимос дастгирӣ кунед, лайк монед, падилиса кунед, ҳамин навори мо хезад. мо ягон усум дар ютуб кор намекунем, бовар ҳар чӣ мекунем ба хотири ҳамватанӣ, ҳаммиллатӣ, ба хотири Аллоҳ мекунем. барои аввал бародари азиз, биёед дар ҳамин рӯзи душворӣ дар бари ҳамватана мо бошем. агар ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, худо хоҳад обод мешавем. бародари азиз, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ҳамин наворро чанд қадаре метавонед дастгирӣ кунед. дар ҳамин рӯзи душворӣ дар тағои дастгирӣ кунед. тағо он гап дорем. کسانی که هم خیلی دستگیری وای میکنن، خداوند الهی من وقت شویشکار عمر کارش کنه. آمین. برادر عزیز، سربلند باشید.